И видео ба дигар видео вообще монанд намешавад. Дар ин видео як совет медиҳем ки оянда дар интернет ҳамин чиз зиёд мешавад. Агар касе гӯш кард вай бурд мекунад. И дар ҳама одамои бизнесдор, ҳам дар одамое ки бизнес надоранд, короче дар ҳама дахл дорад ин чиз. Ассалому алайкум, ман Некрозшоҳ. Биёин дарода сар мекунам. Короче, соли 2018 ман худам видеокунии хидмат сар кардам. Ҳар хел видеои бемаънӣ ҳар чизо мекардам. Ва як лава чизо гуфти гапо сар кардам. Як чиз сар кардан дар кор буд. Ҳамин хел соли 2021, 18-19-21, короче 3-4 сол шид ҳамон хел кардан. Баъд яки 2021 стили хидмат ёфтам, роҳҳои хидмат ёфтам, дигар чизо тезда уже шинохта шидам. Да бигем, оз мумкин ту мая нашнаси, но мая вақто шинохта будам. Иҷа гап давраи дига че вообще. Ҳамон вақте ки соли 2021 шидагӣ буд, ман гуфтагӣ будам ки бародаро гуфта будам. Публикатсия карда будам. Ки ман як ҷо медонам, оз мегум. Гуфта будам ки ҳамин блогерӣ, короче блогер бисёр меша, яъне ки соҳаи блогерӣ, ҳам хеле блогерҳо дар ҳар соҳа, дар ҳар чизо бисёр меша. Ҳозир шумо як бор инстаграма бинем, ай одамда блогер бисёр шудага. Ҳамин гуфтагӣ шид, акма ози хидмат нишон дод дӯстам ки ҳама хе медонам чи не, просто ки вақте ки шумо дар ягон соҳа ҳастен, дар ягон чиз ҳастен, шумо ай уҷа дарода мефаҳмем ки мисол чӣ хелу оянда чӣ меша. Баъд як чиз дигарам ман як ҷо медонам ки мисол ай оянда чӣ меша. Мо бояд ҳама каса як чиза хушрӯ 100% дониста бигирем ки тоҷик худаш дар интернет ягон навигарӣ намебарора, ё ки дигар давлатҳоерам ки ҳастанд ами гирдои мо СНГ ҳам чизо, ё ягон навигарӣ намебароранд. Ҳамаи навигариҳо, ҳамаи чизои пешравӣ, ҳамаи ҳамин ду стилое ки ҳастанд дар мо, и ай хориҷиҳо меянд. И мина ай Америка, барое ки тренд задаёт, тренд задаёт ани ваё тренд метиҳанд. Ваё ҳамаи мо ай ваё мебинем. Баъд ози ай корейцу мебинанд ай чумчи просто ма ози ваёро ҳар гап гуфтани нестам. Вай сӯравно мо ай рӯи ваё дидан мегирем, ё ки блогериҳо дигар чизомон. Ҳамаи ҳамин чизоро дида, ҳамаи ҳамин фикрро карда, ҳамаша гуфти гапо ҳафтааш карда баромада, ҳамун совет дар расидам. Ман просто пешакӣ аввал нақл кардам ки ай ки ҷо медонам ин чиза, ана расидем. Баъди ҳамаи ин моментҳо, баъди ҳамаи чизоро дидану фаҳмидан, ҳамин давоми 1 сол, 2 сол, 3 сол дига уже шидаста ено ҳамин хели гап як чизи дига бисёр мешавад. Як соҳа бигем, як кор бигем, як навик бигем, чӣ мегӯянд, ҷойи корӣ мегӯянд, чӣ мегӯяндаш, як ҳамин чиз зиёд меша. И вақте ки любой магазин, онлайне, офлайне, любой чизе ки ҳастай, ҳозир якумаш ки ҳамаи ҳамиҳо бояд дар интернет бошанд, дуюмаш бояд ягон нафар боша ки ҳамонро муаррифӣ кунад. Не толка ай блогерои ҳама мешиносашон, не толка ё не. Бояд ай ҳамун ҷа бо хубтар мешавад ки ай ҳамун соҳа боша, бояд видео кунад, гап занад, видео кунад, фаҳмонад, видео кунад, ҳар хел моментҳоро нишон диҳад, чизо кунад. Яъне ки як одаме пайдо мешавад ки дар ҳамон ҳар бизнесҳо процесси кора худша, дигар чизо ҳамаша ёд диҳад. Касе ки ҳамин хел кунад вай бурд мекунад. Уже чанд бизнесҳо ҳастанд дар ҳамин Тоҷикистон, бисёриёш не, ягон ай 100% гирем ҳамун бизнесҳое ки дар интернетанд, ягон мумкин 17% мумкин розе калай худам гуфтасам, ҳамаё ҳам хеле кадестиянд. Агар бикунен ҳамин кора, шумо бурд мекунед. Вай не обязательно вай одам профессионал боша, вай як рӯз профессионал меша. Просто ҳозир иҷа гап дар ҳамин буд. Гап дар ҳамие ки ҳамин соҳа, ҳамин одамо востребованӣ мешаванд. Мисол ма ҳозир ягон проекти чиз дорем, ягон проекти IT, проектҳои IT, онлайни проектҳои мобилни приложения ҳамин чизо. Ана ҳамин проекти мо одам дар кор мешавад ки вай нишон диҳад. Не толка проект, ҳамаи чизода, ҳамаи соҳаода ҳамин хеле одамо дар кор мешавад ки ваё нишон медиҳанд. Ба хубие мисол як чизиш хубии зура, як плюси калон дорад ки не обязательно соати 9 саҳар рафта то 6 бегаштан. Ин чиз ягон хел обязательство надорад ҳамин чиза. Просто шумо бояд профессионал шавен дар гап задан, дар фаҳмондан, дар тарзи расондани мардум, дар мисол харизма ё чумчи чизоями публични выступлениями. Агар ки ҳар чӣ қадар тез шавен, агар ки ҳар чӣ қадар зур фаҳмен, ёд гирен дар ҳамин соҳа, ҳамон қадар шумо бурд мекунед, ҳамон қадар шумода плюс меша, ҳам бизнесода, ҳам мардум меёванд бизнеси шуморо. Короче, агар бизнеси шумо соз боша, мардумам фоидааш мераса. Ман чӣ совет медиҳам ки
публичные выступления хондан гирен, уже баромад кардан гирен, любое хел чизое ки ҳастае хориҷиёро тамошо кунен, ва ё гирен чизои дар кориша филтр кунен. Мисол ҳамаи чизои хориҷӣ омода намеша. Ами видеои тоҷикҳо мехелоша мебини овқат мегира. Хайрат ки ман ягон блогерро тамошо намекунам. Ягон касиш стоид нест, ягон каси вай мара пеш намебара. Кадоме ки вай мара пеш мебара, аямо тоҷикҳо мисол ман вай тамошо мекунам, но кадомеш ки не намекунам. Ягон 1% блогерро мумкин тамошо кунам, ҳаваям лавлавакоша хидмат таъриф накадестан бародаро, илтимос. Ами касе ки на самон дели цел дора, бояд фақат дар пишти целаш рава. Ин ами як идея гуфтагима ки ҳамаи проектҳо да вай фарқ надорад ты дар Тоҷикистони, ты дар Россия, ты дар ҷои видео када гап задан дар кор меша, баромад кардан дар кор меша, товара нишон додан дар кор меша, услугара гап задан дар кор меша, пример, дуи пост, ҳамаи ин чизо ё ресурс талаб мекунанд ва одам талаб мекунанд. Нозиами хешидаги ҳамаи шумо дар барори кор агар ки ягон шиносат боша, ҳамин видеоро ҳатман равон куша, ҳамин чизоро фаҳмада ҳамин соҳао бошада бигем. Так майлиш хай, бо то оянда ин видеои телеграм канали ма дидестен, ҳатман онҷо подписатсия шавен. Майлиш хай.